ассалому алайкум дӯстони азиз. Апал хоҳаракони ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хушомадед ба канали мо. Умедворам ки сеҳату саломат ҳастен. ирӯза видеомона боша сар мекунем аз тайёр намудани якчанд намуд пирожниҳои зебо ҳам бо лаззат. имрӯз бошад маҳсулотҳое ки ба мо лозим мешавад: 12 дона тухм, 12 қошуқ шакар, 12 қошуқ орд. чихеле ки дар рӯи навор шумо мебинед, мо шакара 12 қошуқ гирифтем. дар инҷа боша 12 қошуқи дигар орд мегирем, ай элакча мегзаронем, баъд ҳамроҳ мекунем разрихли тилу ванилин. мо дар инҷа ҳам бисквити шоколадный кардагем, ҳам сафед кардагем. ин якумшда ман сафедшам мекунам. оз дар рафти видео шумо мебинед. инам хеле ҳар ҷо видео кардам. духтаро пухтупазора дар хонаи ҳеварам кардем, кати зани ҳеварам. барои ҳамин штатив надоштам дар онҷа. анам хеле дар як дастам телефон, ба як дастам кор кардам. барои ҳамин агар ки каме навор ҷамида боша ё ки намедонам хушрӯ видео кардагӣ набошам, агар узри зиёд, то чени имкон видео кардам. духтаро чихеле ки медонед пешаи чӣ қадар кори одам бисёр мешавад. бо навобаста ӯе ки мо амрӯз як 9-10 намуди пухтупаз тайёр кардем. уҷаро шумо аҳамият надиҳед. дар уҷа зани ҳеварам салат кардестам, ман дар инҷа пирожни тайёр кардестам. хай мефаҳмед, пешаи ид чихел ҳамаи кор якҷоя мешавад. дар як ҷо боз чагалдак кардестем, орзуқ кардестем. анам хеле бо баҳри шумо камеам боша навор кардам. ҷоҳоеш ки зарурӣ буданд, ман кӯшиш кардам ки барои шумо навор кунам, то ин ки фаҳмо боша. дӯстони азиз, кадоме агар мехоҳад дар ширкати атомӣ кор кунад ё ки маҳсулотҳои ширкати атомӣ лозим бошад, агар инаи номерои рӯи экрана барои шумо мондам, ки агар ки фикр кардаиста бошед ки дар ширкати атомӣ кор кунам накунам, ё ки маҳсулот чӣ хел дастрас кунам, ана ми хоҳараки мо наставне ки беҳтарин. барои ҳамин номерошонро дар рӯи экран мондам. метавонед ки нависеншон. агар кор кардан хоҳед, корро дар шумо нозук карда мефаҳмонад. агар ки шумо дар маҳсулот лозим мешавад, ин хоҳараки мо ҳам шумо дар маҳсулот дастрас карда метавонад. чӣ савол ҷавобе ки доред, духтаро, метавонед ки ай ҳамин хоҳаракмон бигиред. маҳсулотҳои беҳтарин дорад ширкати атомӣ, ҳам кор карданаш бениҳоят осон аст. дар як сол як бор харид мекунед ва ду одама корро даъват мекунед. як телефони ватсапдор дар кор мешавад, тамом. баъд хубии ин ширкат дар чие ки маҳсулотҳои беҳтарин дорад, ки шумо барои худтон истифода мекунед. ҳамон чизеро ки истифода кардем, ки шумо дар маъқул шудак, агар ҳамон ду нафари дигар дар шумо тавсия метиҳед, он нафарҳоям ки истифода карданд, ҳамин маҳсулотҳои атомиро кадоме ки як бор истифода кунад, мехоҳад ки истифода кардан гирад. ҳамин ҷиҳат баъд метавонад ки ӯ одаме ки шумо тавсия додед, метавонад ки регистратсия шавад. ҳам хел оҳиста оҳиста ҳамин одами шумо зиёд мешавад, шумо худтон нафаҳмида мемонед. барои ҳамин ина номерои рӯи экран хоҳараки мо дар нависед. шумо дар нозук карда чӣ хел тез ойлик дар буред ё ки чӣ хел маҳсулот дастрас кунед, шумо дар мефаҳмонад. номеро дар рӯи экран духтаро нависед. дар инҷа бошад чӣ хеле ки дидед, бисквитмонам хеле тайёр кардем, ордшам ҳамроҳ кардем. дар лист андохта дар духовка мондем. духовкаи пеша ки гирён мекунед 150 градус, 160 градус дар мемонед. вай вобаста ай духовкатонам мекунад, духтаро. агар ки духовкатон баланд бошад, метавонед ки шумо пасттар дар бо бимонед. ба муддати 40 дақиқа мепазем, барое ки аллакай маҳсулотҳои мо зиёданд. 12 дона тухм қатъи кардагем. барои ҳамин зиёдтар ки ҳастанд, паст дамонед, минути зиёд дапазен, ки дурӯ ба дурӯ хушрӯ бипазанд. агар ки баланд дамемонед, тез мепазен шумо. вақте мегирен ай духовка паст мешавад.
اینا بیسکویت ها یکتا دوتا اینجا شکلات میفرستیم. процесси пухтупаз рафтаиста. Хеле ки гуфтам духтаро, 2 дона бисквити сафед кардам, 2 дона шоколадни. Онаҷо чӣ хеле нишон додам. Шоколадниша дар духовка буд. Ҳам хеле хушрувак пухта гирифтем духтаро. Баъд анами як бисквити калонша нимша буридам, нимша не ай ним камша буридам. Як чанд дона ёжик мекунам. Пирожные ёжик ҳастанд ку ҳамтарӣ мекунам. Як чанд дона онаҷо маълумай тофтаистай. Ана чӣ ва мондагиша пирожне тайёр кардам. Як листи дигаша ба пуррагиам хеле пирожне тайёр кардем. Ҳами сафедша. Бисквита ай байнашанам хеле буридаму. Баъд чӣ кардам? Пропитка кардаму. Баъданам хеле крем кардам. Баъд дуюм қабатшам монда крем карда буридаму. Баъд гул мондам. Хайда рафти видео мебинед шумо. Шоколадниша боша анам хеле нимша буридам. Барои чӣ стаканчик тайёр кардам трайфл. Ҳам хеле тайёр кардам. Як ними дигаша пирожне тайёр кардам. Ина дар инҷа мо дуюм қабати ами пирожнимона мондем. Баъд анам хеле крем мекунем. Чӣ хеле ки гуфтам як даста кардам. Барои ҳамин ака подробно ҳамаша кремкуниша нишон надодам. Чене ки бояд бифаҳмӣ нишон додаистам. Ина дар инҷа хай буридамша. Инам хеле гул мондум. И дигари пирожнимонаи духтаро. Ранги ҳамо кардаму. Инам хеле чӣ апелсина реза карда болошда мондум. Баъд болошда шоколади сафед тёрка кардам духтаро. Инам хеле хушрувак тайёр шуд. Фикр мекунам ки осонае. Фаҳмода тонистам. Ана дар инҷа боша ай ними як шоколадни бисквит трайфл тайёр кардам. Онҷо бурида мондагиама ура трайфл тайёр мекунам. Ина амирам байниша буридам, крем кардам. Баъдам хеле кусокода ҷудо кардам шаю. Шоколад монда хеле болоша глазур кардам. Фикр мекунам ки ҳама як дона бисквита ки нишон додам ҳамаш ҳами як намуд мешавада. Инам хеле хай хушрувак тайёр кардам. Ина нигоҳ кунед ёжик ай ними ҳамо бисквит ёжик тайёр кардам. Хеле хушрӯшӣ. Инаи трайфломам нигаҳ кунед. Инам хеле хушрувак хай кам камакам ки боша тайёр кардем. Ина пирожниҳое ки ман тайёр кардам. боварӣ дорам ки подписчикои мада маъқул мешава. Барое ки видеои ман ҳамаш подписчикоамда маъқул мешава. Дар комментарияҳо менависед апаҷон пухтупазотон хушрӯ, коротон хушрӯ. ҳазору раҳмати калон духтаро барои дастгириҳо, барои гапакҳои хушрӯтон. Миннатдорам аз ҳар кадоми шумо. Дар ҳама видеоам миннатдорӣ мекунам. И видеомдам ай хотирам наромада миннатдорӣ кунам. Кадоми лайк, подписатсия, комментария кард. ҳазор раҳмати калон. Кадомерам ки лайку комментария накард шумо даям раҳмати калон. Дар инҷа хай сархон соус кардаистем. Инҷа ҳамаи чизакҳомона гирифтем. Нигаҳ кунед як 10 намуд намедонам чиз пухтем. Баъзи давоми пухтупазорам дар видеои оянда мемонам ки шумо тамошо кунед. нигоҳ мекунам видеора чӣ хел дастгирӣ мекунем. Видеора нағз дастгирӣ кунед агар давоми видеоҳорам мемонам видео кардагиам давомшам. бисёр чизо тайёр кардагиам духтаро. Вай вобаста аз шумое ки видеора чӣ хел дастгирӣ мекунед. Агар нағз дастгирӣ кунед бо мемонам. Нигаҳ кунед пирожниякҳом чӣ хел хушрувак омадиянд. Ина нигаҳ кунед ҳамаи чиза дар худмон пухтагием. Ягон чиз хеле пичёниҳои харида нестае. Ҳамаша тайёр кардагием. ҳоли видеои дигарида агар бинед баъд бовар мекунед ки ҳамаи чиз маҳсули дасти худмонае. нигаҳ кунед чӣ қадар бисёр пирожниҳо тайёр кардем мо. барое ки омадрафт бисёр мешудак. Барои ҳамин ҳоли мумкин духтаро савол шавад ки дар крем чӣ истифода кардем.
чӣ хеле ки шумо дидем мо бисёр чӣ тайёр кардем. Барои ҳамин грамму ё ки намедонам коса қати ё ки чанд қабдагиша гуфта наметавонам, барое ки обши тайёр кардем. Мегӯм ки крем-шеф Дукат буд, сгӯшёнка, дашкаладниш варёнка ҳамроҳ кардем, ванилин ҳамроҳ кардагем. Тамом хайр, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. Худованд нигаҳбон.